Падарамонро даруни хона, ҳамин хона, баъди намози шом омада бурдагиям. Кормандони кумитаи ҳифзи ҳуқуқи, чие ки, чӣ мегӯям, КГБ мегӯям. Кадом сана буд? Амният. Кадом сана буд? 16-ам буд, 16-ам буд, ба фикрда. Чӣ гуфта бурдагиан аз хона? Ҳичи, баъди як пурс мекунему, баъди як соата, ним соат пас бо оварда дар ҳамин ҷош мемонем. Хага гуфта бурдагиам. Баъди ӯ як соати гуфтагишон омада, хонара тафтиш кардагиам. Яқа китобу чиз чораша, кати компютерш гирифтам, бурдам, та халос. Баъд шумо кай аз ҳоли падаратон бохабар шудед? Омаде, хабар гирифта, чӣ? Ҳамун замон ман рафта будум, катишон рафта будум, то ҳамчира судум, як сутка бурин судум дод, ҳамун пушти КГБ, амният бигем, судум. Ҳеч нагуфтан охи мора, ки СИЗО бурдаган. Уҷа рост СИЗО бурда будем. Баъд СИЗО рафтем, фаҳмидем, ки дар СИЗО, СИЗО рафтем, ай хӯрокаша будем. Лекин дидор бини? Дидор бини намемонанд. Мегӯяд, ки баъди як моҳ, як моҳ пас шумо ҳақ дорем диданда. Намедонам чӣ ба. Дар бораи айбашон чӣ мегӯянд? Дар бораи айбашон ягон айб наёфтиян охи. Айб, айбдор нест. Чӣ айб, кадом айб? Айб надора охи. Ман медонам, мусафеди 70-сола ягон айб дошта буд? Намедонам. Хай, ҳамин ҳизби Наҳзат буд, ки қонуния, ҳизби қонуния, ҳизбе ки мардум тарафдорӣ кардагианд. Вакили мудофеам нагирифтед шумо? Не. Барои чӣ мегиред шумо? Ният дорем. Чӣ мушкиле аст? Чӣ мушкиле аст дар ин ҷода? Мушкили мехоҳам бо падарам суҳбат кунам, ки ҳами иҷозат ямада. Мо ба иҷозати падар кор мекунем, ба иҷозат мехоҳам, ки ҳамун кас иҷозат ямада, ки метавонӣ бира бачам бигӣ. Аслан ҳамкоришона бо ҳамон гурӯҳҳои ифротгаро медонанд, ки ҳамин як чанд рӯзи бе ҳодисае ки шуд, ҳамона айбдор. Че ки ҳаст дар телевизор, ва ҳамун ма фаҳмида. Ма дига ягон чиз намедонам. Ӯе ки дар телевизор, ӯ одаморо ма гуфти гапо намедонам, яке хеле гуфтам, дар ҳайрат мондам.